ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак барои шумо 27 сар бузу таккаву серка пешниҳод мекунем ва 2 сари дига гӯсфанди буғуз пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, 6 сараш бузи буғуз ҳастанд, мақсад 2 сари дигаш бузғола доранд. Бузғолош катишон падарка. 19 сари дигаш таккаву серка. дӯстони азиз, ино ҳамашон то иди қурбона яксоларо мегзаранд. иншоаллоҳ барои иди қурбонира мешава мега соҳибуш нашоти саломатишон, хурданшон, ҳушоришон ҳамаш кафолат метиҳем мега молои ҳушоракан созанд мега иншоаллоҳ ҳамашон. тамошо кунед дӯстони азиз, шумохтон ин моло қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ. моло андар якдигар нархшон 1450 сомонӣ. ягон харидори нағз боша биёяй наздик бубина, маҳқул куна. 1450 сомонӣ бузу таккаву серка. дута мақсад бузғолошон катишон падарка 27 сар. ана ду гӯсфанд нархшон 3000 сомонӣ мега. гӯсфандон хароб нестанд. тамошо кунед дӯстони азиз. номерои соҳиби моло мемонам. дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти бештара бозай худи соҳиби мол бифаҳмед. шахсоне ки моли фурӯшӣ дошта бошанд, дӯстони азиз, дар канали мо муроҷиат кунед. силкаи WhatsApp, Telegram ҳастай дар описания. бидоред иншоаллоҳ муроҷиат кунед. дар муддати кӯтоҳ иншоаллоҳ наворо мекунем, пешкаши бинандагон мекунем. ройгон боқӣ дар амони худо бошед дӯстони азиз. дар канали мо меҳмон бошед. обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда, худо нигаҳбон.